салом дӯстони азиз, хушомадед ба шабакаи Зулол Расулов. Дар бораи ҷоизаи Нобел бо забони оддӣ. шинос шавед. ин шахс Алфред Нобел ном дорад. ӯ ба он маъруф аст, ки динамитро ихтироъ кардааст. Динамит маводи химиёвии тарканда аст. Нобел аз он метарсид, ки одамон динамитро дар дигар роҳҳо истифода мебаранд, дар ҷанг ва мисоли инҳо. барои ҳамин қисми зиёди меросашро ӯ барои кушодани фонд сарф кард, ки баъдан чун ҷоизаи Нобел маъруф шуд. ин ҷоиза ҷоизаи байналхалқӣ буда, барои ихтироот ё дастовард дар соли ҷорӣ мукофонида мешавад. ин ҷоизаро ба олимон дар соҳаи адабиёт, медитсина, физика, химия, сулҳ ва экономика месупоранд. ҳар як ҷоизаро кумитаҳои алоҳида месупоранд, вале тарзи кори онҳо қариб як аст. 3000 нафар олимон метавонанд номзадии худро барои гирифтани ҷоизаи Нобел гузоранд. аз байни 3000 нафар кумита 300 нафарро интихоб менамояд. пас аз ин ба марҳилаи фаҳмондадиҳии кори ҳар як номзад мегузаранд, яъне корҳои илмии онҳоро аз назар мегузаронанд. баъд аз ин лауреантҳоро бо роҳи овоздиҳӣ интихоб мекунанд. дар ҳар соҳа ба ғайр аз соҳаи сулҳ метавонад то 3 лауреант интихоб шавад. ҷоизаи сулҳро метавонанд ба ягон ташкилот диҳанд. ба ҳар яки мо бисёре аз олимоне ки ҷоизаи Нобел гирифтанд маълуманд. Эрнест Хемингуэй барои асари Пирамард ва баҳр соҳиби ҷоизаи Нобел гашт. бисёр асари хуб аст, ҳатман хонед. Александр Флеминг барои ихтироъ кардани пенициллин ин ҷоизаро гирифт. Алберт Эйнштейн барои кашфи фотоэффект ё бо забони тоҷикӣ таъсири фотоэлектронӣ соҳиби ин ҷоиза шуд. Мартин Лютер Кинги хурдӣ ба мардуми ғарб исбот кард, ки муборизаро бе зӯроварӣ ҳам ҳал кардан мумкин аст. ягона одаме ки 2 маротиба дар соҳаҳои гуногун соҳиби ин ҷоиза шудааст, Мария Кюри ном дорад. як ҷоизаро барои омӯзиши радиатсия ва ҷоизаи дигарашро барои кашф кардани элементҳои химиявии радий ва полоний ба ӯ супориданд. ташкилоти Салиби Сурх 3 маротиба сазовори ин ҷоиза шудааст, асосан барои ҳимояи ҳуқуқҳои асирон дар ҷанг. инҳо лауреантҳоянд, ки барои пешравии ҳаёти имрӯзаи мо хело саҳми бузург гузоштанд. агар навор ба шумо писанд омад, ҳатман аломати писанд гузоред. ба гурӯҳи ман дар ВКонтакте ва саҳифаи Инстаграм пайваст шаведу ҳар рӯз мемҳои тоҷикиро тамошо кунед. ба шабакаи YouTube низ пайваст шавед. ман ҳар ҳафта навори нав пешкаши шумо мекунам. боқӣ дар паноҳи худованд бошед.